нахуд субҳи барвақт ҷавонони шаҳри Турсунзода чун рамзи эҳтиром дар назди пояи шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. Бо шарофати сиёсати хиратмандона ва пайкори бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Тоҷикистони соҳиби истиқлол бо субот рушду нумӯ ёфта дар ватан офтоби саодат шӯлавар, сулҳу ваҳдат пойдор ва зери фазои озоду осмони мусаффо ҳамасола рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо шукӯҳи хоса ҷашн гирифта мешавад. дар доираи чорабиниҳо ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо иштироки беш аз 10,000 ҷавонони касбу кори гуногун, варзишгарон ва донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таълимӣ роҳпаймоӣ баргузор гардид. ҷавонони сарбаланди шаҳри Турсунзода таҳти шиори ҷовидон бод ҷавонӣ ва ҷавонон ва зери парчами сулҳу саодати ватан аз маркази шаҳр то макони баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ бо ифтихори баланди ватандорӣ роҳ паймуданд. тантанаҳои пуршукӯҳи ҷашнӣ ва шодиву нишоти ҷавонон далели он буд ки ин қишри ояндасоз дар рушди минбаъдаи ҷомеа аз мавқеъ тарбия, одобу ахлоқи ҳамида, малака ва тафаккури баланди худ истифода бурда дар ободии кишвари азизамон саҳмгузорӣ менамоянд ва ҳамчун қувваи бузург ва боэътимод ба халқу ватан хизмати содиқона мекунанд. чорабиниҳои тантанавӣ ва фарҳангӣ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар боғи фарҳангу фароғатии Наврӯзгоҳи баҳори истиқлол баргузор гашт. дар назди иштирокчиёни сершумор ки аксари онҳоро ҷавонон ташкил медоданд, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо суханони табрикӣ баромад карда саҳми ҷавононро дар пешрафти ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии минтақа назаррас арзёбӣ намуд. ба ҷавонони фаъол ва нафароне ки дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон саҳми арзанда гузоштанд сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони ҷавони шаҳри Турсунзода шукӯҳи тантанаҳои идонаи ҷавононро боз ҳам пуршукӯҳтар намуд. воқеан ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадру сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолияти давлатӣ расидан аз ҷумлаи арзишҳое мебошад ки ҷавонони мо бояд онро сармашқи зиндагиву фаъолияти ҳаррӯзаи худ қарор диҳанд ва дар ин росто ҷавонони шаҳри Турсунзода дар кӯшиши онанд ки ҳамеша пешсаф бошанд.